Дӯстон, хушомадед ба шабакаи Биография Филм. Имрӯз мо дар бораи яке аз сомонаҳо гап мезанем бо номи Докодемо. Аслан ман дар Докодемо нестам, лекин дар яке аз дигараш будем, чун бо номи CoinFT буд ва ҳамарӯза дида истодам, дар сомонаҳо чӣ биромада истодааст. Мегӯянд, ки чӣ ба маҳкам шуд, масалан, интизор шавем, то 26-ума мегузарад. Ин гапҳо ҳаст, чун ҳамаи он наворое ки дидам, дармон низ ҳамин гуна шуд дар CoinFT. Шумо одам ҳамақа добавить кунед, агар мо пулатонро медиҳем, ё налог андоз супурдан дар кор, гапҳои зиёдатӣ, ин хеле, ин хеле гапҳо, чуноне ки ман инҷа дида истодед, ҳама аллакай рафта истодан, роҳаши гирифтанаш ҳаст, чӣ хел сумма гирем. Ягон роҳ вуҷуд надорад, дӯстон. Танҳо 3 рӯз, 4 рӯз баҳона кардан дар мо CoinFT, анамин барнома манамин хел скам шуд ва мегӯянд ку, гуфтодаям ку, масалан, мегузарад туда-суда. Мо ҳама хел гуфт, 3 рӯз, 4 рӯз интизор шудем, масалан, гуфтам, налог супуридем, одам добавить кунем, то ҳамаша таҷриба кардем. Ахир оқибат омад, программа намехел шуд ва группае ки мо доштем, аллакай зиёда аз 3000 одам дошт. 3000 одам э шӯхӣ нест, масалан, 3000 одам вай бошад. Ман ҳамин гурӯҳ буд, масалан, 67 ҳазор нафар вай буд, 30 000 буд ҳамон чиз одамаш. Баъд инҷо худашон админҳо чӣ гуна удалить кардан худашона. Хоб, дар ин канал, ба фикрам, маро удалить кардан аз он гурӯҳ. Дидем, мана бинед, 2127 нафар монда, ки ман ҳамин хеле шуд. Барои ҳавай, дӯстон, аслан номи шайтон аст, лекин дигар ин сомонаҳо худашон мегӯям, ки пешакӣ ин хайп проект аст. Вақте хайп шуд, яъне ки ҳамин хелда зиндагӣ. Барои ҳавай ин андешаи ман аст ва фикру ақидаи шумо барои шумо дигаргуна. Воқеъ ягонташро бовар накунед, нагузоред ва баҳс кунед, меҳнат кунед, талош кунед, заҳмат кашед, пули ҳалол ба даст биёред. Всё.